ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали мо. бачаҳо чай ҷон созен, хубен, саломатитон хубай? ва курси имрӯзара ма гуфтанитонам бародарои азиз, пеш аз курса гуфтан ай ҳаматон хоҳиш ва илтимос мекунем лайка меҷахем ва видеои моро падилитса мекунем ки то ки ҳама бинанд. подписатся кунем, колокольчик канала гирён кунем. бачаҳои чайҷон, имрӯз 18 апрел соат 6:21 яъне бегоҳӣ ва курси имрӯзаи мо бошад бародарои азиз бонки миллии тоҷикистон 1000 рубл 154 сомон, бонки эсхата 1000 рубл 155 сомон, аввалин бонки молиявии худ яъне ки гуфтагинест ба фикрам 149 сомон ва алифбонк 1000 рубл 155 сомон, спитаминбонк 1000 рубл 126 сомон, ҳумо 1000 рубл 149 сомон, равҳидбонк 1000 рубл 155 сомон, бонки байналмилалии тоҷикистон ва гуфтагӣ нест. ва бародарои азиз, боқӣ сарбаланду обод бошем ва гуфтаним бародарои азиз, ба ҳаматон худованд сабр гуфта дар ин моҳи мубораки шарифи рамазон